салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. ахиран ҷомеаи ҷаҳонии футбол махсусан ниҳодҳои расмӣ Левандовскиро ҳамчун футболбози хуб қабул карданд. баъди ин қадар ноэҳтиромиҳо ин бача то ҳол ба пойҳояш устувор аст, аҳсанаш буд. ниҳоятан дирӯз дар шаҳри Цюрихи Швейтсария маросими ҷоизасупории The Best аз ҷониби FIFA баргузор шуд ва ҷоизаи футболбози беҳтарини солро Роберт Левандовски ба даст овард. футболбози полшагӣ дар ин номинатсия Муҳаммад Салоҳ ва Лионел Мессиро пеш гузашт ва пайҳам ду маротиба ҷоизаи мазкурро соҳиб гашт. соли 2020 ҳам Роберт дар ин номинатсия ғолиб баромада буд. Лионел Месси ки дар қатори Левандовски барои бадастдории ҷоизаи мазкур муддаӣ буд, дар ин маросим тавассути иртиботи видеоӣ иштирок кард ва вақте полшагиро баранда эълон карданд, аргентинӣ як писханд зад ва хурсандии худро нисбати ҷоизаи навбатии Левандовски як нав нишон дод. тафовути холҳо барои баранда шудан миёни Месси ва Левандовски он қадар зиёд нест. Роберт 48 хол дорад ва Месси бошад 44 то. ягона фарқи қоидаҳои ҷоизаи The Best аз тӯби тиллоӣ дар он аст ки инҷо 4 гурӯҳи одамон метавонанд овоз диҳанд: журналистон, сармураббии мунтахабҳо, капитани мунтахабҳо ва мухлисон. маҷаллаи Франс Футбол бошад аз ин 4 гурӯҳ танҳо ба мухлисон бовар намекунад ва онҳоро аз ин қатор берун сохтааст. вақте шумо мухлисони азиз барои маҷаллаи Франс Футбол муҳим нестед, пас чаро атрофи тӯби тиллоӣ баҳс мекунед? Франс Футбол овози мухлисонро ҳисоб намекунад, мисле ки футбол махсус барои ин маҷалла вуҷуд дошта бошад. аҷиб, чаро мухлисон дар ин номинатсия ба Месси нею ба Левандовски овоз доданд? ягона чизе ки дар шабакаҳои маҷозӣ вобаста ба ин маросим муҳокима карда мешавад, ин овоз надодани Месси ба Левандовски аст ки ҳамакнун мухлисони футбол аргентиниро мавриди интиқод қарор медиҳанд. мухлисон бар он назаранд ки Месси воқеан дар нисбати полшагӣ як нав бахилиро раво мебинад, чун Левандовски дар сегонаи овоздодаҳош дуюм исми Мессиро навишта буд. полшагӣ аввал исми Жоржиньоро навишт ва сеюмин футболбози беҳтарин бо фарзияи ӯ Криштиану Роналду будааст. аз нигоҳи Месси дар ин овоздиҳӣ ба ҷоизаи мазкур инҳо арзанда буданд: аввал Неймар, ҳарчанд танҳо барои ман не, шояд барои кулли башарият муаммо бошад ки чаро Неймар. дуюм ҳамдастаи дигараш Килиан Мбаппе ва шояд барои тавозунро риоя кардан исми Карим Бенземаро навишт. Месси медонист ки се нафари интихоб кардааш ба ҳеҷ ваҷҳе аз ӯ пеш намегузаранд ва шонсашон камтар аст. хулас Левандовски бо фарзияи ӯ дар мавсими гузашта он гунае натиҷа надорад ки Неймар дошта бошад. хайр нисбати ба қавли одамгарии Месси чӣ андеша доред? масалан Криштиану Роналду дар сегонаи худ аввал исми Левандовскиро навишт ва изҳор ҳам кард ки мавсими гузашта касе аз ӯ беҳтар набуд. дуюмин нафаре ки Роналду гуфт фарзандаи ҷоизаи The Best аст, ин Нголо Канте ва сеюминаш Жоржиньо мебошад ки агар мантиқан ҳам фикр кунем, ҳамин нафарон аз ҳама бештар арзанда буданд. Левандовски барои омори боваринокарданиаш ва Кантеву Жоржиньо барои ғолибият дар Лигаи Чемпионҳо ва наздикии дигаре ки шонси Жоржиньоро зиёдтар мекард, ин ғолибият дар чемпионати Аврупо буд. Месси воқеан дар овоздиҳӣ масхарабозӣ намуд. Неймар барои чӣ бояд беҳтарин футболбоз бошад? барои он ки нағз рақс мекунад? дар ин маросим ҳамчунин ҳайати рамзӣ ва ё худ дастаи беҳтарин низ аз миёни футболбозон тартиб дода мешавад. имсол ягон маросими ҷоизасупорӣ бе ҷангу ҷанҷол паси сар нашуд. ё воқеан дар ин чиз ноадолатӣ эҳсос мешавад, ё воқеан номзадҳо хеле зиёд шудаанд, ё баъди гегемонияи Роналду ва Месси бояд чунин мешуд. дастае ки имсол тартиб дода шуд гирди худ баҳсу муҳокимаҳои зиёдеро ба бор овард. ман ҳоло ҳайати тимро бароятон муаррифӣ мекунам. ҷанлуиҷи Донарума дар дарвоза, Рубен Диаш, Леонардо Банучи, Давид Алаба дар хати ҳимоя, Нголо Канте, Жоржиньо, Кевин Де Брюйне дар хати нимҳимоя ва аз миёни интихоби зиёд ҳаминак 4 футболбозро дар хати ҳамла интихоб карданд: Лионел Месси, Роберт Левандовски, Эрлинг Ҳоланд ва Криштиану Роналду. инҷо чӣ метавонад баҳс ба вуҷуд орад? ҳар кас фарзияи худро дорад. масалан ҷомеаи футболӣ аз интихоби Федератсияи байналмилалии Ассотсиатсияи футболбозони касбӣ
мураббӣ ки тартиб додани дастаи сол ба онҳо вогузор шудааст розӣ нестанд. Масалан, онҳо аз ҷой нагирифтани Эдуард Менди дарвозабони Челси ва беҳтарин бозигари дастаи Ливерпул Муҳаммад Салоҳ изҳори ҳайронӣ карданд. Дар хатти ҳамла ҳам ҳарчанд арзандатарин футболбозон ҷой гирифтаанд, набудани Карим Бензема нофаҳмиҳоро ба вуҷуд овард. Агенти футболбоз Карим Ҷазирӣ лобалои журналистон аз натиҷаи дастасозӣ интиқод кард ва гуфт ки Бенземаро ба қатори 11 бозигари беҳтарини сол шомил накардан беэҳтиромӣ нисбати футбол аст. Мо медонем ки ФИФА ба футбол таваҷҷӯҳи кам дорад ва муддати тӯлонӣ мешавад ки онҳо ба футбол ғамхорӣ ҳам намекунанд, гуфтааст Карим Ҷазирӣ. Ана оқибати ҷоизаҳои ҳангуфти инфиродӣ. оқибати нобудшавии футбол дар дасти ҷоизаҳои инфиродӣ аст. як бор барои мухлисон бозӣ кунед, ягон футболбоз фикри мухлисро намекунад. ҳама як мақсад, ба кадом тарзе ки набошад як бало карда гол занам ва ягон ҷоиза бигирам. ҳама барои ҷоиза мубориза мебурданд ва ФИФА барои шоҳ ҷоизаи махсус дод. зур ҳамоне аст ки дар ҷоиза рақиб надорад. Роналду бо репертуари худ дар охири маърака пайдо шуд ва ҷоизаи махсус омодакардаи ФИФАро гирифту рафт. ҳеҷ кас ба қавле претензия надорад. охирҳои маросим Криштиано аз дар ворид шуд ва пас аз чанд лаҳза ӯро барои гирифтани ҷоизаи махсуси ФИФА ба саҳна даъват карданд. Криштиано Роналду соли 2021 дар ҳайати мунтахаб рекорди собиқ футболбози эронӣ Али Даеиро шикаст ва бо 115 гол лидери ягона дар ин омур гардид. ҳеҷ кас дар ҳайати мунтахабаш то ҳол 115 гол назадааст. метавонед дар ҳамин мавзӯъ баҳс кунед? Не. баъдан Криштиану зимни миннатдориаш аз ФИФА ҳамчунин аз нақшаҳояш гуфт. ӯ иброз доштааст ки ман аз оне ки ФИФА маро арзандаи ҷоизаи махсус донист ифтихор мекунам. ФИФА ниҳоде аст ки ман ҳамавақт эҳтиромаш мекунам. эҳсоси аҷибе аст вақте беҳтарин нишонзани таърих ҳастӣ. ман дар синни 37 солагӣ худро хуб эҳсос мекунам. ман машаққати худро идома медиҳам, чун футбол ва ҳар чизе атрофи он аст хеле дӯст медорам. мехоҳам ҳоло ҳам идома диҳам. умедворам ки 4 ё 5 соли дигар дар майдон боқӣ мемонам. агар шумо нисбати бадани худ хуб рафтор кунед, замоне ки ба он ниёз доред, онро ҷуброн мекунад, гуфтааст Криштиану Роналду. пеш аз баромадан ба нафақа футболбози португалӣ омода мешавад. суханони ӯ ба насиҳат монанд аст. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам навиштаҳои ӯ бештар ҳикматомезанд, гӯё ки як нафар ҳамаи саҳифаҳои ӯро пеш мебарад. тахмин мекунам ки ин нафар хоҳараш аст. як хоҳари эзма дорад ку. дастаи шоҳона аз пардохти пули ҷарроҳии футболбоз Эден Азар даст кашид. ин ҳам дар ҳошияи овоза ва нақшаҳои баргашти футболбоз ба дастаи Челси аст. табибони дастаи мадридӣ ба раҳбарияти бошгоҳ тавсия доданд ки Эден Азар дар ниҳоят бояд ҷарроҳӣ карда шавад. махсусан бо ҳамин сабаб Азар дар 3 соли фаъолият дар беш аз 60 бозии дастаи Реал иштирок накард. ӯ ҳамин корро барвақт мекардан намешуд. мушкилии асосӣ ин аст ки Флорентино Перес намехоҳад ки ба футболбозе ки ба наздикӣ аз даста меравад маблағ сарф намояд. гуфта мешавад ки ба изҳори табибон ин ҷарроҳӣ бо кафолати 100% метавонад Азарро бе ягон мушкилӣ ба майдон баргардонад. вале фурсатҳои хеле ками бозӣ доштан дар майдон президентро мутмаин намекунад ки баъди ҷарроҳӣ Азар ба сатҳи қаблии худ баргардад. дар ин моҷаро ба андешаи ман президент ҳам ҳақ аст. масалан, аксарият вақти мошин фурӯхтан ҷои вайрони онро соз намекунанд ва ин ҳам ба умеди он аст ки ба наздикӣ мошинро мефурӯшам. чӣ дар кор соз кардан? дӯстони азиз, як бародар иқдом гирифтааст ки барои обуначиҳояш бозӣ баргузор кунад. аз мо хоҳиш карданд ки ҳамин эълонро барои шумо расонам. як ютуб канал бо номи Ибодулло Азизов ки ман ссилкаи онро дар поён гузоштаам, як автомашинаи тамғаи Opelро ба бозии ройгон гузоштааст. шумо дар ин бозӣ чипта намехаред ва пул ҳам сарф намекунед. ягона чизе ки аз шумо меравад ин обуна ё худ подписатсия кардан ба ин шабака аст. ба канали Ибодулло Азизов обуна шавед ва он ҷо тарзи бозиро ба шумо хубтар мефаҳмонанд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.